сабаби баланд будани нархи хонаҳо дар пойтахт шаҳр дода шуд. Мирзозода Низом Юсуфӣ, раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, имрӯзини нишасти хабарӣ ба саволи хабарнигорон дар мавриди баланд будани нархи манзил дар шаҳри Душанбе посух гуфт. Хонаҳое ки баъзе вазорату идораҳо барои кормандонашон бунёд менамоянд, қиматашон бо дар назардошти нархи аслии ҳар як метри квадратии манзил муайян карда мешавад. Аз ҳамин хотир нисбатан арзонтар мебошад. Аммо хонаҳое ки аз ҷониби ширкатҳои хусусӣ бунёд карда мешаванд, нархашон қиматтар аст, зеро соҳибкороне ки ба сохтмони биноҳои истиқоматӣ машғуланд вазифадор ҳастанд ки сокинони хонаҳои вайрон мекардаашонро дар бинои нав бо манзили зист таъмин намоянд. дар баробари ин нархи масолиҳи сохтмонӣ дар бозор байнобат гирифта мешавад. Албатта ҳамаи ин ба нархи манзил таъсир мерасонад, зикр намуд ӯ. Мирзозода гуфт ки ба ҳисоби миёна имрӯз як метри квадратии манзил дар шаҳри Душанбе $780 амрикоӣ арзиш дорад, вале нархи манзил дар ноҳияҳои гуногуни шаҳри Душанбе аслан фарқ мекунанд. Дар ноҳияи Фирдавсӣ агар як метри квадратии манзил дар ошиёнаҳои аз 7 болотар $650 амрикоиро ташкил диҳад, пас дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ он ба $850 баробар аст. Хабару дигар матолиби ҷолиби моро дар YouTube, Facebook, Instagram, Telegram пайгирӣ намоед ва обуна шуданро фаромӯш накунед.